ширкати оби зулол дар шимоли тоҷикистон ба тавлиди қанди моеъ баргирифта аз ангурро шурӯъ кардааст. ҳоло ин ширкат бо ворид кардани таҷҳизот ва фанновариҳои муосир тавлиди озмоишии қанди моеъро анҷом додааст. масъулони ин ширкат дар як суҳбати бидуни навор гуфтанд, дар тавлиди озмоишии қанди моеъ ангури тару тоза аз ангурзорҳои вилояти хатлонро истифода бурданд. аз як тонна ангури тару тоза 220 кило қанди моеъ, 220 килограмм афшурдаи табиии ангур ва 220 кило шарбати консентратии ангур тавлид шудааст. масъулони ширкат тасмим доранд дар навбати аввал 30% тавлиди маҳсулоти худро ки аз шарбату нушобаҳо иборат аст бо қанди моеъ роҳандозӣ кунанд, аммо онҳо қимати 1 кило қанди моеъ ва ҳаҷми тавлидоташонро ба сирри истеҳсолӣ рабт дода аз ироаи омор худдорӣ карданд. коршиносон бо назардошти ҳаҷми бузурги парвариши ангур дар тоҷикистон иқдоми истеҳсолии қанди моеъ аз ангурро қобили қабул медонанд ва мегӯянд ҳоло маълум нест ки ширкати оби зулол дар ин бахш то куҷо комёб мешавад, зеро ба қавли онҳо қанди моеъ ки аз мева тавлид мешавад аз шакари маъмулӣ ки аз лаблабу ва найшакар сохта мешавад 2 баробар гаронтар хоҳад буд. ин маводе ки онҳо ба тавлиди он сар карданд имкониятҳое медиҳад ки сифати тамоми намудҳои маҳсулот баланд карда шавад. якум ин қанди моеъ қанди органикӣ аст, яъне аз ангур истеҳсол карда мешавад. барои парвариши ангур дар замони ҳозир қариб ки моддаҳои заҳрнок истифода бурда намешаванд. ба қавли Умаров қанди моеъ ба саломатии инсон зиён надорад ва бо манзури дар дохили Тоҷикистон парвариш шудани ангури босифат ва мушкили интиқол ҳам надоштан метавонад бо қанди маъмулӣ аз лаблабу ва найшакар тавлидшудаи воридотӣ вориди рақобат шавад. Тоҷикистон дар як сол ба ҳудуди 200-250 ҳазор тонна қанду шакар ниёз дорад. ҳоло ин миқдор қанду шакар пурра аз хориҷи кишвар ворид мешавад ва қимати он дар як соли ахир тақрибан 1 баробар афзоиш ёфтааст. сарони ширкати оби зулол ҳанӯз аз эҳтимоли экспорти қанди моеъи худ чизе нагуфтаанд, вале коршиносон мегӯянд бо назардошти покии экологии ангури Тоҷикистон он метавонад дар бозори ҷаҳонӣ харидор пайдо кунад.